Хабаргузории Тоҷнюс баъд аз 18 моҳи таваққуф дубора фаъол шуд, аммо ин бор масъулини сомона онро на аз дохили Тоҷикистон балки аз хориҷи кишвар фаъол карданд. Сайидмуҳиддин Дӯстмуҳаммадиён, муассиси сомонаи Тоҷнюс хабар дод, ки дар рӯзи 3 май сомонаи Тоҷнюсро дубора фаъол кардааст. Аз субҳи 3 май аллакай чанд гузориш дар сомонаи Тоҷнюс пахш шуд. Аз ҷумла матлабҳо дар бораи чӣ гуна барҳам хӯрдани автономаи нигоҳ ва ҳамчунин интизории шумо аз гурӯҳҳои мухолифи президенти Эмомалии Раҳмон кадом аст. Дӯстов хабар дод, ки бо дубора фаъол кардани сомонаи Тоҷнюс мехоҳад ба истифодабарандаҳои гиромии пойгоҳи Тоҷнюс, хонандагону мухлисони нашрияи нигоҳ, ҷомеаи шаҳрвандии Тоҷикистон ва ҷаҳониён ҳақиқати барҳам задани расонаҳои созмони Индемро рӯшан кунад. Таваҷҷӯҳи фаъолони сиёсиву иҷтимоиятии кишвар, ҳизбу гурӯҳҳои сиёсӣ ва ҳукумати феълии кишварро ба вазъи таассуфовари қонунмандӣ дар кишвар ҷалб созад. Оҷонсии хабарии Тоҷнюс 14 ноябри соли 2016 фаъолияташро расман қатъ карда буд. муассис ва кормандони Тоҷнюс дар изҳороти хайрбодӣ навиштанд: ин қарор барои мо ва фикр мекунем ҷомеаи огоҳи Тоҷикистон низ ногаҳонӣ нест. Интизор доштем, ки баъди аз чоп мондани нашрияи нигоҳ навбати мо мерасад, ҳамчунон ки навбати як-ду расонаи мустақили боқӣ монда низ хоҳад расид. Бино ба қавли муассис ва кормандони Тоҷнюс, дигар дар Тоҷикистон шароити лозим барои фаъолияти расонаи мустақил ва журнализми озод мавҷуд намебошад. умедворем ин вазъ абадӣ нахоҳад монд. Хабаргузории Тоҷнюс моҳи сентябри соли 2009 аз тарафи созмони Индем, ки муассисаш Саймиддин Дӯстов аст, ташкил шуд ва дар 7 соли гузашта яке аз хабаргузориҳои пешқадам дар Тоҷикистон буд.